ассалому алайкум ҳамватанони азизу гиромӣ. ман аз эмомалӣ шарипов раҳмонов хоҳишмандам, ки бародари мо Иззат Амонро озод карда шавад. барои он ки дар пандемия ба тамоми занҳои Россия, ба тамоми мардҳои Россия, ба тамоми муҳоҷирон ёрдам кард. мардак хизмати халқа кард. камтарам боша ба назар гирӣ ай ҳаму калонтаро, ай ҳаму КГБо, ай ҳаму милисаҳои тамоми милисаҳои Тоҷикистон илтиҷо мекунем. мо тамоми халқ майли сарому саҷдаи шумо мардака озод кунед, ки хизмати халқа кард. баъди чашмои гунаҳгор мо дидем. мо на тарафдори ҷангем, мо ҳама вақт тарафдори Тоҷикистонат ободиш озодишем. мардака озод куне, биёреда сафорат бишрунеш, ки бо ҳамта халқа хизмат чакна. раҳмат ба ҳам хел мардакое, ки хизмати халқа мекунанд. подшоҳои золимани илмдорора намекиштанд. подшоҳои золими пештараҳо дар зиндон партофтагӣ илмдора мебароварданд, ҳатто мепурсиданд: се савол дорам, ҷавоб битӣ, гуноҳат афв карда мешавад. кам боша фикр кунӣ. ба ҳамин боҳона ҷавоб мекарданд. одами илмдора ҳеҷ вақт намекиштанд пешиноам. ай ҳаматон, ай тамоми модарои дар ҳамин рӯи Россия будагӣ, ай номи тамоми модарои Тоҷикистонам, ай шумо пурсонам, ки Иззат Амона ҷавоб кунӣ. и хеле мард якта ай сари 100 меояд. илтиҷо мекунам, ай номи модаро раҳмат, агар суханҳои ман шунида бошед.